ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, ҳеҷ оҳанг ханҷари тезе нашуд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба ҳама. Аввалан мехоҳам миннатдоргии худро ба устоди азизам Нозаҷон бирасонам, ки ман аз ин ҳунарҳо тамоман хабар надоштам, ягон чи тасаввурот надоштам. Ба шарофати устоди азизам Нозаҷон дар курсҳои онлайн ман ҳамин ҳунарро аз худ кардам. имрӯз тарзи духти куртаи мо куртаи стойка мебошад. Ин қада ман уже пора кардагиам. Ин тарафи пеш аст. Иҷара 8 сантиметр мондам, дарозиашро 13 сантиметр. Ман дублерин часпондам аз сабабе ки курта бояд вай нашавад наҷунбад, нағеҷад. Ина ин пуштакаш. Аз тарафи боло, аз тарафи дарун ман духтам. Акнун ки бошад мехоҳам ки ҳам ина ҳам стойка вай дарз дар дарун бошад. Аз ҳамин сабаб инро аввал аз сини дарун монда хеле медузем. Хеле монда медузем. баъд иса гардода бо ин тарафашро медузем, штоби дарз аз сини дарун биёяд. ман ҳозир ҳамихел аз тарафи дарун инро монда духтам. ҳозир ки бошад тарафи рост гардонда дарзро тарафи дурун монда анамихел строчка меравем то ҳамин чира, то ҳамин буридагимона зиёд намеравем, то ҳамин буридагимона и дарзро сини дарун монда медузем. ина духтам. оли инро ҳамихел мемонем, оли ҳеҷ корш намекунем, фақат то ҳамин буридагимона медузем. ина дарз тамоман вай нест, без аверлок. вот ҳозир тарафи и парашам ҳамихел карда дарзмол мекунем. вақте ки хоҳем ки дарз дар сини дарун биёяд, камтар кор душвортар мешавад аз сабаби вай кардан. ҳозир ман ба ручка кашидам ки барои шумо муайян вай фаҳмо бошад. анами ручкаи хаткашидаги ма анами хел мебурему баъд и вайро тарафи берун мегардонем. ина то инҷара духтем, ҳади тарафа то инҷара духтем, инҷаш нодухта. ина духтаракои хушрӯ, ина дарз дар сини дурун. ина ҳозир ки бошад як бори дига ҳамин хел строчка мерем. баъд аз дарунаш зиёдтиашро 1 сантиметр монда зиёдтиашро мебурем. ина чи мо тамом шуд. ина дарз аз сини дарун, ина аз сини берун духтаро. ина аз сини дарун. ҳамиҷара ҳама вақт дароз гирен духтаро, барое ки мешавад камбудӣ шавад. дароз гиред, баъд ки зиёдтиша бурида мепартоед. духтаракҳои аҳли гурӯҳ, и пуштак вақте ки пешакор тайёр кардем, манум хел релефша мекашем. релефа кашидан аввал булои ҳамонда гардана мезанем. гардан барои ки стойка воротник ҳастай чуқур намезанем. 2 сантиметр ҳамагӣ. сари китфша сар нишеб поён мезанем. тарафи поён манам хел. баъд тарафи ҷои дарзи остинтона монда тайкаш чуқур назанем. баландии синара ёфта вутичкора туғри мекунем духтаро. дар видеои ма ҳамаш ҳастай. духтаракои хушрӯ, манам хел тайкаша туғри карда аввал майда ҳатман занем. баъд манам хел вутичка релефа мебурем. релефа ки буридем бо айсар ҷорда мечаспонем. барои стойка воротник духтаро чуқур набурем гардана. ман ҳозир ҷа камтар скрин карда суратша кашидам. мақсад анамихе мебиёд, дар материал намоён нест юқа. ина витичкара бурида духта аверлок задем, тарафи поён уту карда мондем. ина духтаро, ина витичкаи мо. тарафи пешам, тарафи пуштам мебурем, духта аверлок зада тарафи поён утюг мекунем. ина духтаро пешака задем, пуштака задем, 2 сантиметр поён фуромадем. куртаҳои обичинра 1 сантиметр китфа мемонем мезанем. куртаи стойкадору воротникдора 2 сантиметр мемонем. и тайкашамо 18 сантиметре ки мондем поли круг задем. оли тайкаша намеқапем, барое ки тайкаш оли вақт ҳаст. калона майдара калон карда мешавад, не ки калона майда карда
кори қиндай 5 сантиметр духтаро мондам 5 сантиметр ҳаққи чира мондам трапеция задамша нехел трапеция задамша баъд 5 сантиметр лави домана монда полукруг задам аз сабабе ки клиенти мо пеши бардорай пеҳад пеши бардорай 3 сантиметр аз тарафи пеш зиёдтӣ мондам 3 сантиметр ина духтаро китфора мечаспонем иҷа ягон астарак ягон чӣ намемонем китфора мечаспонем ҳами дарзе ки духтем сини пушт гардонда утю карда утюжок қатӣ меҷиқем ки ҳами дарз сини пушт боша ҳар ди тарафа ҳами хел мекунем духтаро вақте ки қада духтем лави доман кашол набоша лави доман ҳамара ки духтем баъд ҳами хел материалам хел диққат монда агар аз тарафи пушт камтар зиёдтӣ кунад вай мебурем ҳами хел рост карда ро накарда мемонем баъд сантиметрро гирифта анами хел сантиметр мекунем духтаро анами хел монда да як дастам телефон да як дастам сантиметр нашидеста анами хел сантиметра монда духтаро анами хел сантиметр менем як бор не 10 бор сантиметр менем ки ҳамиҷа вақти стойка часпондан вай ё камӣ ё зиёдтӣ накуна ки кормон душвор мешава иҷара ки духтем ай анамиҷа инами хел сантиметр менем ҳозир тарзи буридани стойкаро ба шумо нишон медиҳем не ки духтаро бо як борига мегӯм ки 10 бор сантиметр кунӣ як бор не 10 бор духтаро ина вая стойкара як қават не ду қават дублерин мондам барое ки чимо хушрӯ биёяд ҳами гарлавина ҳами киртара гирифта да инами рӯи дар рӯи ҳами материал монда стойка монда ҳами хел ба ручка мекашем хушрӯ монда ки ягон вай нашава кам бояд на камӣ на зиёдтӣ куна анами хел отметка мемонему баъд стойкара ҳами хел гирдиша ранги ҳами мекашем ҳозир ман мебарам мекашам бо видео мекунам не духтаро кашидимаш 1 сантиметр дарзи ҳаққи поён 1 сантиметр ҳаққи дарзи болора 2 сантиметр мегирем духтаро ҳозир ира мебарем вай кард ҳар клиент ҳар хел мехоҳад клиенте ҳаста ки мега ки стойкаи борика клиенте ҳаста ки мега стойкаи паҳнтар и вобастаи клиент вобаста дора духтаро ина тарафи поёнгиша оли намебирем ҳозир тарафи поёнам вай намекунем намедузем фақат инами бари болора ҳама хел ручка қатӣ кашида ки барои дарстон рост биёя ҳар ди тарафи стойка бояд ки роҳ набиёя я ташкалон я ташмайда наёя ҳами зеби кирта стойкадор ҳами стойка агар ҳами стойкату чотки роники наёя киртатун зеб наметия барои ҳамин қара ҳозир тарафи болора я строчка мерем ира мебарем мепартоем як чизгара бояд қайд кунам духтаро як тарафша ҳар ди тарафани як тарафа ай 0.5 сантиметр зиёдтар анами хел утюг мекунем ана ҳозир ҳами хел ина ба болои ҳами чӣ монд ба болои анами дарзи инами таҳкарагӣ монд ба болои ҳами инам тарафи болора строчка мерем не духтаро боло строчка рафтем буридем и хел 1 сантиметр не камакак мемонем барое ки стойкамо рости хушрӯ биёяд 0.5 сантиметр зиёдтар ай бари поёни хел мондем ҳозир стойкара ростана карда хушрӯвак утюг мекунем иниҳе духтаро ина строчка рафтем духтаро ина стойка ай сини дирн строчка рафтем ина стойкаи мо на камӣ кар на зиёдтӣ ина и тарафшам ки бошад ҳами хел духтаро чанд бор сантиметр кунӣ баъд ки бубире на камӣ мекуна на зиёдтӣ ана акнун ҳами дарзи духтагимона камтар рост мекунему баъд стойка утюг мекунему анами дарза сини дурун монда ай сини берун медузем анами хел строчка мерем анами хел дарза утюг карда сини дурун монда баъд анами хел монда строчка мерем гирда ба гирд ба риштаи сирх ба риштаи сафед не вақте ки ба риштаи сирх ки омадем духтем сразу риштаи мошинамона вай меинем сирх мекунем барое ки и материалмон сирхай стойкамон ҳаста одамое ки ҳами хел стойкара и хел монда аверлок зада вай медузану баъд и хел сини берун мекунанд клиенти мо попросид кард ки ҳами дарзо сини дарун биёянд ай сини берун наёянд аз ҳамин сабаб ба хоҳиши клиент мо ҳамаи дарзора сини дарун кардем и хел духтем
духтаро ина стойкаи мо тамом шид. Ина духтаро бини ҳамаи дарс дар дарун, ягон дарс намоён нест. Ина стойкаи мо ҳардиш як чин, ҳардиш якҷода омадагӣ, ине якташ поён, якташ боло нест. аз сабабе ки агар ҳамин ай ним сантиметрам агар як тарафш камтар, як тарафш зиёдтар ки биёяд, стойкаи мо безеб меояд. Барои ҳамин бояд ки 10 бор сантиметр кунем, баъд бичаспонем. Ина духтару стойкамон оли ҷара кнопка ки задем, баъд хушрӯ места. Анака ҳозир ки боша оли тай кашимон нозадаҳай. Ҳозир боша китфора сантиметр карда тай каша мезанем. ҳозир мезанем, бо ба шумо нишон медим. ине духтаро китфа 1 сантиметр аи тараф, 1 сантиметр дига аи тараф вай мемонем. барои ҳаққи дарз мемонем. Инам хел сантиметр менем. Тай каши клиенти мо тайёруш 29. ҳозир иҷа мо 26 хат кашидам. Сразу чиқир намезанем. Барое ки оли бо тарафи дирна 1 сантиметр дига агар дирн буковем боку, боз зиёдтар мешавад. ҳозир ҳами хел мон 26 сантиметр мондам. И тарафамо, инаи тараф. ҳозир мебиремаш. инаи духтаро тай каши мо тайёруш 29, 28 задемаш. 1 сантиметр ай сини дирн кофтем, барое ки пеш халта назана. ине духтаро ина тай кашиш 29 тайёр шуд. ҳозир 28 задем. инака ҳамаро қариб тамом кардем. ина стойкаи мо духтаро. ина тарафи пуштшам нишон медим. ина духтаро. ина оли баъд кнопкаш мезанем. рости хушрӯ меистада кнопка. барои оне ки ҳалата вай накунед, ҳар намуд кнопка нахарен. ине вай ки аз сини боло меояд ку ҳами кнопкара дар рӯи материала камакак мебирем. монда анами хел ҷамъ карда ришта қатӣ ами хел маҳкамш мекунему, баъд саракоша мебирем. ҳозир тайёр мекунем, нишон медим. духтаро ина кнопкаи мо гатова. ина тарафи берунаш ягон ҷинҷи бояд набошад. ина ин тарафи дарунаш. ҳами оҳанаки болояш бояд намоён шавад ки барои кнопка мустаҳками хушрӯ биёяда кирта. ине духтарако. мо киртара вайша часпондем, остинора часпондем, плед часпондем. ҳозир акнун навбати кнопка. ҳозир кнопкаҳояро часпонам, куртая нишон медиҳам. духтарако, ина куртаи мо тамом шид. ина кнопкаҳоя часпондем. ина стойка. ина остинаш. ина манжетам кардем, часпондем. ҳозир канам. ина дарунаш. духтаро. ина таи кашаш. занаки бузбала аст. ина духтаро. устоди азиз, ягон камбуди бошад ислоҳ кунем. одамое мегӯянд ки да онлайн курси онлайн ёд намегирӣ. ин ҳама гапҳо дурӯғ аст. ҳама аз худатон духтаро вобаста дорад. шавқ завқ дар дилтон зиёд бошад, иншоаллоҳ ки ёд мегиред.